Раҳим Продакшн. Биё ку кампир. Бо чӣ кардӣ? Ҳои беҷа маслиҳат кунем я чи хулоса да биё ита та ақаллан номи амира метоне. Охи кампир, ман номи ира медонам, ира қоши пуфас меган. Не, пеш рафтам. Э, не, ӯ ҳисоби пулдориш айку ам пулошку пуфас мекуна, фаҳмидӣ? Ҳисоби пулдориш қоши пуфас меган, фаҳмидӣ? Не, ки ма шинидам мардак ки ҳами бачаҳои ҳами қишлоқ ҳами мактаб мекардан, чӣ мекардан ку пеши ҳами меомадан, заншон мегуфтан. Бо ита ман гӯшом як чи бо дод ки омадам, фаҳмидам ки гуфтан ки ай шаҳр омада ҳами қишлоқ. Ман ҳамира фаҳмидам кампир. Барои ҳаму бо ҳами ҳама мардум гуфтан ки пеши ҳаму қоши пуфас, пеши қоши пуфас бирен кортона буд мекунам. Ҳами дасти бачамона ақаллан бигирам. Ҳамин бачамона як зан бутем. Хаяка кампирҷон, умри химон гузашта ки химон дар қишлоқ азоб кашидем, мон ақаллан бачамон азоб накаша. Ҳо, мусифат пенси хидмо и бачаро зан и мардак. И дари ҳуя биё. Гута кора якум бора дидесе. Биё марама, биё, биё, биё. О, ҳамун ҷои ҳар вақтане да борона задан бигирем. Ӯ коробкае ки он коробкаи ӯ аден омада номум наиса омадаге, ӯро аден амоне. О, як чизи қимат, о, қимата, о. Биё, биё, хола, назди хубе, саломатиё хубе, хуш омаде, хуш омаде. Ҳамсоя наздикимоне. О, қишлоқи болое. О, ши. Е, аки ами ахмақ кардем моро. 3 миллион бор эвҷада. Биги анбори дурунги да бимон. Тез тез бипурс ку чанқа монда. Чанқа ҷо монда. Лабай, лабай ака. Чок созе нағзе хулоса. Хизмат. Бисёр кор қати миён пеш ма хизмат. Барам бисёр саве додан ки пеши хитон бием, гуфтем ами як дасти бачамона мегирифтем. Чӣ мега? Мега ҷоно мешав? Хай анбори ӯ акиб дагидай ку. Ҳамун коробкаи пешинангира як тараф да бучине, ин тараф да бор кунеша. О. Бача. Лабай хола. Ака дар қадр садқа бача. Ҳози як дақиқа, ҳа, лабай. Бисёр хита таъриф кардан ки хола ҷон, тез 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 ман бисёр одами хеле хайрхоҳи чи биё аки як ҳамин дасти бачи моро биқаб. Чи? Пештон омадем. Як хола ҷон, бахшиш, бахшиш, як кори муҳим аст. Иранига бо ойлик мексад сари вақт. Э, садқаи ойлик чешмо. Э, охи ҳава ҷобаҷо ки ту ҳамон қинда. Э, ба ай худи Дубай омада ҳамқа проблема карда. Раис ҷон, аку пеши худут омадем, мо гуфтем. Вай одамо да ман пули анча манча не, ман миллион додагим. Э? Дасти бачаи моро мегирифтем, мо хеле. Бал ҳамин зорам нола мекунем бо ту. Пештон омадем, раис ҷон. Пешим одам омадаге бо ман қатъ кун. Сразу ҳози будро бухгалтера бугу ки чек пекор ҳамаро мара электронӣ рӯз рӯй кун, электронӣ почта да. А бача дар. Буги сразу электронӣ почта ма дар рӯй ку. Як ҳамин дасти бача. Чека рӯй ку ҳози ман мебинам ҳамаша мебинам. Пеш омада тез ту да я ту да я минут вақт. Минут ҳам не, давид акадоз пеш бухгалтер будро. Тез ку. Тез буд, я хайна я минуту да вақт пеш буг. Як дасти бачамона мегирифт. Рост пеши бухгалтер будро, ай пеш бухгалтер мада зам зад. Тез ку. Тез ку. Раис ҷон, ами як дасти бачамона мегирифтем, мо пири кампир хирсан мешидем. Дар ҳаққи дуо мекардем. Э, бачаҷон, дар ҳаққи дуои нек мекардем. Э, худо, дад сар дад набин як дасти бача. Раис ҷон, мо хирсан мешидем бо. Ма бояд чикор кунам? Дасти ин бачамона мегирифти, раис ҷон. Э, аки барои ин ба кираи зорам нола хола ҷон. Зиқ нашам дуо кунед дар ҳаққи мо, мо ҳамин мефаҳмем. Ман бояд чикор кунам? Раис ҷон, ами дасти бачамона як мегирифтем, хеле хирсан мешидем. Мешидем бачаҷон дар ҳамин кираи зорам нола, ҳамин кираи зорам ҳамин ҷиан. Ина мияй бачам. Ҷиан, мара даста. Ина хола, бо чикор кунам? Зиндагӣ чунине, фаҳмиданаш чиқине, ишқу ғамуянту ба дилхона нишине. Да бузургит бумбурам худованди ин баҳори гулои шукуфтагиро би ин ака нигаҳ кида да тақдир да куҷое ки неистондагӣ боша ма ай хади ки се маҳалла поён ма хестам анамҷо омадам мегӯям ки дар инҷа духтараки соза сироғи ҳами духтар. Каса бо пурсидан дар кор ягон каса хаб оме. Салом алейкум. Салом алейкум. Мегӯм ки бародар худат нӯшидагӣ? А? Не? Камтар барои саломатӣ бардоштагим. Барои саломатит бардоштагӣ? Сенже ҷуда. Ушка ака. Бахшиш ман шуморо нороҳат кардан намехоҳам. Ман ҳей се маҳалла поёнам. Қишлоқи поён. Мара ҳамиҷа роҳӣ кардан ростига ман зангирам гуфтам ки ҳамиҷада як духтарак бениҳоят духтараки хубу меҳрубона гуфтан ҳамиҷа адрес додан ҳам духтарака ман бояд як бор бибинам. Хонаи ҳамо дар куҷо боша ака? Худ зангирӣ? Зангир ки боши ҷура? Зангир ки боши? Ана хона алди? Баъд инам боғ хона алди? Ҳамҷода як духтари башу ҳаста. Духтари лағза. Не ки эҳтиёт кун. Не ки сахт эҳтиёт ки ки сагшон газанда нагазата бу. Манам хизба. Сарта ҷама хӯра. Ама бешкан, ама. Давай зап, дай пук дай. Саг дора, пак дора. Дами ай наврӯза дар вақти гармӣ вақти арақхӯрӣ арақа мезанем дар ҷо. Ана ҳози мерам. Анами алафои баҳор кати як оши тупа мекунам, кати хонагиё мехӯриму иншолло ба баҳори дигара мора бурас. Фалак гар фалак садхонаи вайрона карди. Фикри ман ама духтар ами духтар. Салом алейкум. Духтари хола тарсидӣ? Ваалайкум ассалом. Бахшиш духтари хола, ман ҳей маҳал се маҳалла поёнам. Қишлоқи поёнам ман. Мара адрес додан гуфтан ҳамҷода духтараки нағз аста. Рости гап зангирам. Ягон чи камбудӣ надорам. Боғ дорем хона монда. Боғи калон дорем, мева, хурмо, нок, себ, анор, ангур, шафтолу. Гов дорем, мол дорем, чака, ҷирғот, маска, мошин, магазин. Тамоми чӣ дорем. Фақат як занаки соз гуфтастам, гуфтам ки агар адреса додам, гуфтам хеле хата дидам бо хела духтари шукуфтагӣ буда, гуфтам агар розӣ бошӣ падару модарро осақҳои роӣ кунам. Бешӯхӣ меге? Ҳамин чизоро дорем? Ай ҳуқуқи жангир ман ҳамин боғу моғ ҳама чӣ дорем шумо? Ҳама чӣ дорам? Шумо ну бошам ҳамиҷи 5 минут бестен, ман мерам шавҳарму мепурсам миём, меша? Шавҳар ту итто астағфируллоҳ.